Ассалому алайкум тамошобинони канали Маъмур Азия. Хуш омадем ба канали мо. Мо наворо сар кардем аз мошинбозори ноҳияи Дӯстӣ Чоршанбе бозор аз мошини савдошудагӣ. Мошини Мерседес дар кузуфи универсал солиш 2000 мотори солиш 99 будааст. Моторш 2 савдошудагӣ 38000 сомонӣ. 38000 сомонӣ савдо шид бародаро. Ҳозир мошин меброя мерава. اتیای میکنه ایروخی ина ҳолати мошин кузуфи 200 қати манат бародаро. хай даруноша сиёмка карда натонистем, барои ки дар дарунош одамо шиштагӣ аст, сумпумша ҳисоб карда ҳамҷа маслиҳатоша када иста. Opel Zafira 2 бародаро. шуд тамошо кунед. ин қафош хӯрда, қафош сар мекунем. Мошини 7 нафара. Аккумулятор запаса чи ай? О, мегирем. Кани? Як нӯҳ дизели. Хоб, тамом. Яка даруни мошина тамошо мекунем. ҳолати авшибковш. Ойно электропакет, коробка механика, печка кондиционер, ҳамаш 100% кор мекунад, мониторча. Хоб, пробегша нишон додагӣ нест. Ина инҷа дута электропакет дора, мультирул. Хоб, пробегша нишон метия? Хоб, пробегиш. Бародаро, нархи мошина 68000 сомонӣ мега, муомила дора бародаро. Хеле гуфтем, дизели, як нӯҳ дизел, солиш 2009, 68000 сомонӣ муомила дорад. Opel Caravani Astra G, солиш 2002, бензини холӣ, мотор 1.6 инжектор. нархш 75000. Мана ҳолати авшибковш. хоб, коробка механика, кондиционер дорад. хоб, ина ҳолати даруни мошин ҷо ҳоҷибош аст. мана қафошш навудаст, стеклоподъёмникош. даруни мошин 75000 сомонӣ боз муомила дорад бародаро. ина мошина заводи кард 1.6 бензини холӣ. ина ҳолати мотор коркуниш 75000 сомонӣ муомила ҳаст. документош утилизация гузаштагӣ 1 моҳ ҳуҷҷатош мондааст бародаро. 1 моҳ. ина талабгорони Хизбек боша, марҳамат. хоб, Opel Хизбек простой, солиш 1997, 1 сола документ, утилизация ҳаст. Утилизацияам ҳаст. ина ҳолати даруни мошин, ҳолати авшибков. хоб, коробка механика, пробегиш 228000. нархш 3000 сомонӣ, гази бензин 1.6 мотор 3000 сомонӣ боз муомила дорад. телефон номер 93 900 95 98. харидоро боша, марҳамат. адрес ноҳияи Қабадиён. 3000 сомонӣ муомила дора, газу бензин 1.6, Хиҷбек 97 сол. ҳобина қафошам хушбу тамошо кунед, чашка пашка боша.
ماشین просто هم مойка کردگی نیست. تمام دیگهش خیلی سازه. Opel Caravan Astra G دیزلی. موتورش چنده؟ 1.7 دیزل برادر. سالش 2007. 2007. نرخش 75,000 سومانی. باز معامله دارد. حالت افشوفکا الکتروپاکت. خب موتور коробка механика کنسانی دارد. حالتی درونی ماشین تازه. نه قفوش стекла подъемника ручной. О, ина машин ай пеш бародаро. Рақами телефона гап зана ка. 937 35 74 75,000 сомонӣ муомила дорад бародаро. Документаш чӣ хеле? То моҳи ма. Утилизация гузаштагӣ, утилизация то мая ҳаст. Утилизация гузаштагӣ. Мози. Не ай парашам тамошо кунем. ҳолати даруни машина. Багаж.